Элегант Продакшн тақдим мекунад. Шам нағз мешавад барои домоди салони хирам. Ҳамин ошпалана ки нағз мебина, домод салониам нағз мебина. Охи, хуштобанди раҳматӣ мегуфт, ки э мин мардак ҳами Аз тақдимоти Элегант Продакшн. Хурд мардак ба қувват меша, миёну паршида биде. Ина, худо ба шукре, ҳами субҳи саҳара чӣ қачиш мепара. Ба хайр боша. Салом алейкум. Эй, биё, биё, духтари ме навхта қади домод ёд кади сабдам, биё. Ой, очаҷоне, очаҷоне. Ина, бачам, ина, ина, мина барои хитоб маҳкам кардам. Биё, ина ҳам барои шумо. Тинҷа ранг даруд нест. Очаҷон, ина саҳар шиду, ай домотон дараке нест. Э, духтарҷон, хайр, шояд ягон кориш қатӣ рафтагист. Отатам ҳамин вақти пахта мешид, киҷо даию палнамочи, киҷо даю палнамочи. Не, очаҷон, вай хел набуд. Шояд ягон маъшуқа ёфтагист. Тоба, тоба, тоба. Чӣ ёфтааст? Худо бигира, гӯшои кари очата, баландтар гап зан охи, духтарҷон. Маъшуқа, любовница мегум, ёфтагист. Чӣ мегӯй? Работница ёфта? Ҳа, работница, ана баъд мешава любовница. Э, духтарам, тоҷикӣ гап зан, намефаҳмам, чӣ мегӯй. Тоҷикӣ, тоҷикӣ. Ӯ мегум, домотон шаб набуд, ягон маъшуқа, ин ягон зани дигаре пайдо карда. Худоламҷа меш хушам мемакидам. Э, не, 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 наход ту бар ин зани чор кас медидагира ба чашму абрӯи зебо монда ягон любовница брава. Медонӣ, ту медонӣ, ки имиҷаву қоштай киҷо? Э, худое, вақте қадам будӣ, фақат отат кавк меовард, гӯшти кавга хӯрда, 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 хӯрда. Ина, ина натиҷаш. Гуфти гапои худ, ина результат ҳаминак. Тариқ, тариқ, қошашасиё ҷонамед ба хироҷи ҳафт мамлакат меарзад. Мурдум, ча қадр медорам ки. Очаҷон, мон ин гапора, домотон аниқ маъшуқа ёфтай, шаб набуд. Дар фикри бад накун. Шавҳар маъшуқа ёфтай, любовница ёфтай, гумони бад одам намекуна. Нахоҳам ки гумони бад кунӣ дар бораи ҳами домодум. Банкҳо дай сари шумона. Шояд шута мошин зада боша, охи, даст по шикаста дар вазни хона. Ин хеле фикр кохи. Май.